Бигӣ кушта биро, ман кор надорам, мегам ман куҷо бирорум, охи куҷо бирорум, гуфтум нест ҷо. Агар зан пулкоркун шавад, зани бад мешавад. Чунин фикр доранд он шахсоне, ки ба худ ва ё ба ҳамсари худ боварӣ надоранд. Баръакс, зан агар пул кор кунад, ин кӯмак ба оила, ба шавҳар ва ба фарзандон аст. Барои пул кор кардан шарт нест, ки аз саҳар то бегаҳ ба ягон корхона равед. Ҳозир интернет тараққӣ кардагиаст ва кор дар ширкати Фаберлик тариқи онлайн низ вусъат ёфта истодааст. Дар командаи ман зиёда аз 20 000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд ва муваффақ шудагианд. Шахсан ман занҳои тоҷикро бепул корра меомӯзонам, бепул аъзо мекунам ва барои бозам рӯҳбаланд шудани онҳо бисёр тӯҳфаҳои хотирмон дорам. Фаберлик ширкати боваринок ва ширкати официальный аст, ки дар Тоҷикистон тӯли 17 сол кор мекунад. Хоҳ дар ғарибӣ бошед, хоҳ дар ватан, метавонед қатъи мо ҳамкорӣ кунед. Барои ҳамкорӣ кардан бо мо ба рақамҳои дар экран буда нависед. Салом алейкум, бародарои азиз, иншолло ки ҳама каса сиҳат саломатен. Бародарҷоно, нафареро ҳозир нишон метам, ки ин модара аллакай мешиносен шумо. Ман наворш кардагӣ будам, одамое ки ба ёд дошта бошанд. Модара нигоҳ кунен, аллакай кучу банчи ҳама тайёр кардагиай, бояд бирава, не ки куҷо бирава номаълумай. Бародарои азиз, куҷо бирава иш номаълумай. Қатъи модар суҳбат мекунем, бародаро, баъд хитон бифаҳмем инҷа чӣ гапай. Ку холаҷон, и куч банта дар бораи ё мегуфтӣ, ӯ хона да шумо будем, ӯ наворе ки мо гирифта будем, шумо дар ӯ хона будем. Хона да будем, хезондан мона, охи бача. Ҳамуҷо хезондан? Квартира ами хела мехези, бача, не ки мехезум, не ки ҷой рафт надорум, мара раҳ наметиҳанд. Мегӯянд, ту надорӣ соҳибраке, ки ту мисол 2500, 1500 пули квартира битӣ. Моро раҳ наметиҳанд, ҳеч ки наметиҳанд. Ай гаштан ҳами гудак мурд ва ин ҳами коляска бурдак, ман хона ба хона гаштум, надоданам, квартира наметиҳам, барои мо квартира нестай, охи. Коляска хат мегардӣ, на? Коляска хати мегардум. Рагардӣ чӣ хеле ӯ потон беҳад. Ози наймича миён тамом кадай, дига наметонам. Ягон мисол ки мега, соҳиби дори, ки мисол ки суми квартира варақ варақ бития, мега, не ки ман надорам одаме ки мара суми квартира бития. Гудак мактаб мехонанд, охи, охи, гудакана куҷо метонанд? Васаи духтаритоне, бачет? Хвари ҳамия қати хидман, охи, духта гузаштаги гуфтам. Бародари азиз, худам калоншон кардам. Тамошо мекунед наворои мора. Худам калон кардам. Ҳамин модара инами коляска қатӣ ҳамин додари мо мегардонанд. Ама хеле хола, ин коляска қат мегардонанд. Куҷо мерен, чӣ кор мекунед? Дар бораи ҳамин таҷрибатон. Мерем, су мекоҳем ё ки ина хезондиам на квартира мекоҳем. Куҷо дире рафтам, як ҳафта шид, мерам, мега ки шумо мисол ки ай куҷо пул меоед, моро метиҳед? Мо додаме дар кор, ки мега 2 моҳаша бита ё ки сари маҳал моро пул бития. Можи хелиёро наметиҳ, наметиҳан моро, рост меган, охи, коригар надорем, бепул раҳмо. Бародарои азиз, ин модар не пош варам карда. Дар наврои пешина мо нишон дода будем, наворе ки гирифта будем. Када намеша, намешохайна, ина. Додарҷон, синф чанди ту? Ина душта ком яра. Дай момара мегирӣ, мегардонӣ? Ба худо мегардонам, ба худо. Бози иҷа чанд сум метиҳен, хола? Иҷа 1000 сум буда, гожи аввал 1000 сум кард, бо 800 сум кард, бо 1000 сум кард, бо хаяkoзи омада мега ки бихезен, мега ман хонама ремонт мекунам. Мисол, ма духтар духта дорум, мисол шумет, мисол хай бихезен, хай хонаша мега бихезен, охи, хонаша мега шишти тамом бихез, ро кун буч. Ина михе ҷамъ кардем, мондем, мо бояд бироем, ак. Рӯз мерам хат ба қади куҷа дили ҷигарам сӯхта мегардад. Ҳамаи полни рӯзғоре ки дар зиндагитон дорен ҳамияя? Не, оли айра бо бисёр ай. Бо дорен? Оли курпа курпача монда, телевизор телевизор ҳамаш усунда, нав кишида овардестем авсун. Беҳад бисёр. Не, ба ҳар ҳол ку бародарои азиз нигоҳ кунед, як бор камтар фикр кунед. Ман худам ки квартира гаштагӣ медонам. Ин қадар чиза чора дар куҷо мебарӣ ҷо мекунӣ? Не, беҳад бисёр ай охи. Кӯчбандӣ сета сандиқ ай, оли курпа курпача даром хай занаки сол рафтаем бисёр ай кӯчим охи. Ман ягон занаки ёш нестам ки як гудакак як курпача дошта бошам. Ман зиндагӣ ман. И падару модар ёк ҷудай хола? И падаршон мурдагӣ ай. Мурдагӣ, а? Падар надоранд, ёро ман худам калон кардистам. Модаршон? Модаршонам нест. Дар қайди ҳаёт нестанд. Вафот карда. Медонӣ худат. Не, ман рости аллакай ин мавзӯъ ҳар рӯз дар ин мавзӯъ касем фуромӯш кардагим хула. Ҳар рӯз дар як мавзӯъ медроем. Иқати худ ман намиқитем будако мегардам сарсону саргардон. Бовар кунед аз бароси. Хоҳарҷон, чӣ ном дорӣ хоҳарҷон? Назира? Э, қандтабуза. Момата нигоҳ мекунӣ? Авқот чӣ мекунӣ? Молодец. Молодец. Момакта нигоҳ кунед. Поша меҷиқӣ албат. Молодец, молодец. Хай, бародари азиз. Акота чӣ гуфтанӣ? Акота чӣ гуфтанӣ? Гуфтанем ки ба ҳамин мо ягон сум ёрдам кунанд. Модари бемор дорем. Ба ҳамин ягон сум ёрдам кунанд. Ай квартира моро хезондан ягон ҷой рафта надорем. Ягон сум ёрдам кунанд. Ба мардуми соҳибкорон ба мо ягон сум ёрдам кунанд. Мо ягон ҷо бирем, ягон ҷой надорем ки бирем акаҷон. Илтимос ёрдам кунед. Ай квартира моро хезондан ҷо рафта наметавонем акаҷон. Илтимос ёрдам кунед апаҷону акаҷону. Худо хайр кунад дар ҷумъаи малатон аша кунад. Худо мурдаҳотонро раҳмат кунад, касалиҳотонро шифо кунад, ғариботонро ба пештон биёрад, суқу саломат. Худои чӣ орзу дорем ба ҳама орзуотон бирасонад. Омин ё раббил оламин. Молодец, молодец. Ихонам. Тараки мехонӣ мактаб? Ака. Синф чанд? Ин сол 5 мерам. Ихе бихам микрофон. Ин сол 5 мерам. Ака. Молодец. Ами иҷа чанд сол зиндагӣ дорӣ хола? Иҷа 4 сол шид. 4 сол шидам иҷа. Ами 4 сол дар ҳамин мактабе ҳамиҷа хондӣ, а? Ҳа, акаҷон. Баъд ози агар ягон ҷои дига бикучем, баъд чӣ мешавад мактаб? Намекушем, мегем ҳами ҷода бештем. Ҳамин территория. О, ҳамин территорияда бештем. Додарҷон, ту чӣ гуфтанӣ? Гуфтанем ки аз бароси Аллоҳ моро хайр кунад, Худованд хайрашонро ба даргоҳаш қабул кунад, ки мо бирем дар як ҷо бестем, ақаллан. Този чӣ кор мекунӣ, додарҷон? Ягон ҷо ягон кор мекунӣ? Кор мекардам, вақтиш доим намекунам. Ҳозир ягон кор намекунӣ, а? Ай сабаби модарам бемор шудагия, бо аҳволаш бадтар шудагия, гаршокшам ҳам мебарам мешунам. Доруш памперс шаялиш мекунам, либосҳояшро мешӯм, авқота, нону овш. Офарин, офарин. Хоб, бародарои азиз, дидем ки то ин дараҷара ҳамаи бачаҳа синфи 10, синфи 10 гуфтӣ, а? Номи чия? Муҳаммад. Синфи 10 яъне Муҳаммадҷон номаша ра гашта наметавонад, бародари азиз. Колескада мегардам. Куҷоҳо мерем? Момата куҷо мебарӣ? Мебарам аэропорт, мебарам якум советскиё мебарам, бо чӣ мебарам, Меҳргон мебарам ҳам тараф. Чӣ кор мекунем мебарем? Мерем хонаҳои мардума гадоӣ мекунем, тақ-тақ мезанем, ягон сум мепурсем. Фаҳмо, фаҳмо. Хулоса, бародарои азиз, дидем инам хеле аҳвол и хоҳараки азизи мо. Иншоалло оли ояндаи шумо ай пеш ай, бачаҷон. Момакта ба ҳар ҳол нигоҳ кунем, дуоша бигирем. Зиндагитон ранги дигар мегирад. Иншоалло. Ҳеҷ кара Худованд ку, бачаҷон, ҳеҷ кара Худованд бепадару модар накунад. Манам орзу доштам бачам ки бачам бошам, манам орзу доштам ки фарзандашро нигоҳ кунам. Манам намехоҳам, маҷбурам. Гап занам, маҷбурам. Аввал Худованд, ман Худо талаб мекунам. Баъдан аз шумо бандаҳои Худованд. Аввал ай Парвардигори Карим. Мамаҷон молодец. Момакта нигоҳ мекунем, молодец. Ай парвардигори тори сар аввалаш. Дуюмаш ки маҷбурум гапи ганда нанависен аз барои сиало. Манам бача доштум, манам кор мекард, манам нигоҳ мекард. Не ки афсӯс ки бачи ман мурд охи. Ман дар бадари хок ба сар шидам. Як бача дошти хола? Як бача буд, мошин задиш мурд. Ба ин ҳами аввал ба ини кӯдакҳо сарсон саргардон шудем. Ҳамёро нигоҳ мекард. Ирӯз шида ина ёам дар байни роҳқати ман мондам, бача мурда. Ҷои рафт надорум, муслим шидам. Марам ҳамчи модари худтон қабул кунену марам ҷо кунен, ёрдам кунен. Мисол як сарпаноҳ чия ҳичи. Ҳамин одами пулдор ҳичи нест. Ай соҳибкоро хоҳиш мекунам, ай мардуми даст ба хайр, ай бандае ки ҳаҷ меравен, охина ҳаҷи шумо маг инаи кӯдакҳои бепадару модар ҳаҷи шумо. Хоҳиш илтимос мекунам ки дасти моро бигирем, моро кӯмак кунем. Авҳолмон бада намекунанд моро, ҳеҷ ка қабул намекунад моро. Намедонам ки ҷавоб намедонам. Ина бародарои азиз диден аҳвол ина шуда. Хонадор ремонт кардеса, бародарон мақсад хезондест. Хезен хонаро ремонт кунем. Ҳозир дар фикрам ки куҷо барам. Куҷо мегам баги бирор кушта, ма кор надорум. Мара ки гуфт баги кушта биро, ма кор надорум, мегам ма куҷо бирорум охи, куҷо бирорум гуфтум нест ҷо. Биро дар бимон, мегам ма корум чӣ? Ирӯз шида ки ма хони мара бите биро мегам. Ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мондагия чандай хола? Чандай? Нӯҳсаду хола дар телефонам гап мезанад. Дар телефонам гап мезанад. Чой бите холам? Чокай хола нафас? Беморум. Ҳамун чинам ҳам хел буд? Беморум. Ранги асма оре чӣ хеле аста? Ина зиндагӣ. Оҳ подшоҳ. Ина зиндагӣ. Ина зиндагӣ. Ичияниё? Инами омезаи партидена ям чизе боша. Инами я рӯздаами я пачка мехӯрам. Ман қудрати худо намура мехӯрам. Инами авҳол зиндагӣ ба худо ами авҳолум. Зиндагӣ ма ба дору дору мехӯрам, ягом нон мехӯрам, дору мехӯрам. Холам номро 907 907 40 53 83 907 40 53 83 Душанбе Сити. Фамилия ки буд? Номи фамилияи худам. Ки буд? Каримова Саодат. Бародаро инами WhatsApp ҳам дора ҳамин номер. Бале. Метавонем бародаро ина занг бизанен. Адреси ҳамҷа куҷо буд Муҳаммадҷон? Маҳаллаи Шодиёна. Южный да? Южный. Шаҳри Душанбе, Южный, маҳаллаи Шодиёна. Пеши магазини акай Каримҷон. Ҳама хелай? Бале. Ҳар кас ки бовар намекунад, бандаи худо биёин аз бароси Алло мара дастгирӣ кунен, ай пеш бинем. Ай пеш бинем. Қати соҳибхона гап занен ки ҳамин гап роста ё дурӯғ. Ирӯз шида ма дар байн мондам аз бароси Алло бебачаю. Дар фарзандотон бумрам. Дар модарои бачадор бумрам аз бароси Алло. Хоҳиш мекунам ёрдам кунед хотирам тифлакҳои ман. Хотири ҳам тифлакои ма баъд сари ман ё куҷо бураванд, ки соҳибӣ мекунад? Оли як падар худаш як фарзандша нигоҳ карда наметавонад. Парвардигор, ай халшай Парвардигор, талаб мекунам деюмашай бандаҳои мӯмину мусулмон, ай бандаҳои дӯстдори Худо, ай мардуми Тоҷикистони азизи худам, ки барои мо дасти кӯмак дароз кунанд. Худо тани сиҳатшон тия, вақти худшон тия, Худованд ахоршон накунад, ғарибора нигаҳбон шава, Парвардигор фарзандашона нигаҳбон шава, умри дарози бо баракатшон тия. Фарзандора Худоё, Худовандо, соҳиби ҳамин тифлакҳои маворед насибшон бигардона. Парвардигор падару модарашона нигаҳбон шава, ахиратшона обод куна, хайри мекардагишона дар номаи амолшон навишта куна. Парвардигор, Худоё, Худовандо, доимаи муслими ҷигар сӯхтаи бедар падара Парвардигор ба даргоҳаш қабул куна. Ай шумо миннатдорам, ки сухани мара не нагуфтӣ, Ёдгорҷон, мара бовар кардӣ, фаҳмӣ? Кулбаи ман оним омадӣ, ҳоли зори мора дидӣ. Ай шумо миннатдорам. Худованд Парвардигор умри дароз, тани сиҳату сояи сартай сари фарзандот кам накунад. Худованд Парвардигор давлата зиёда кунад, душманота кур кунад, Худо ба муроду ба орзуҳои нек бирасонад. Бародарои азиз, ина аҳволи ҳамин модар. Не гарм, беҳад гарм, даи гармӣ арақм карихайсу. Офаринтон. Ягон вентилятор набуд, Муҳаммадҷон? Монӣ гарм, хона беҳад гарм, бародар. Хулоса, бародарҷоно, рақамое ки дар рӯи экран мебинед, ҳамин модарае. Зангшон бизанед, ватсап дорад, зангшон бизанед, прямой қатшон гап занед. Одамое ки дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд, биен, ҳақиқат ай пеш бибинед, табиат бо дигар ай пеш биен бибинед, хонадора ина бипурсен, ҳамсояра бипурсен, комира ки ҷои хайре. Бародарҷоно, ёрдам кунед, иншоалло савоб мегирем. Шумо хоҳиш, илтимос мекунам, ай соҳибкора, ҳоҷи Раҳим, ай ҳоҷи чӣ ном доранд, ай Раҳими Кулобӣ, аз Баросиало, кадоме ки соҳибкорай, даст ба хайрай, аз Баросиало дасти моро бигиред. Ман модари бебачаем, дар ҳаққи фарзандотон дуои нек мекунам. Иншолло, ба амри Худову Расул, ахирати шуморо обод бигардонаву Парвардигори Карим қасри тиллоеро насиби зитон бигардонад ахират. Хайна, бародари азиз, бетараф набошен, видеоро бигирем, паҳн кунем, ҳақшон дуо кунем. Бародаро, чанд қадаре ки метавонем. Ассалому алайкум, бародарон, дӯстон ё рафиқон. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ҷамоати Даштиҷум, деҳаи Ҳоҷидара қарор дорад. Инаи масҷидай, масҷид, пеши масҷидаи хонаи фурӯшӣ. Ина хонаи фурӯшиай, паси хона байни қишлоқ мешавад. Ҳамаи шароитош қати хона ин хел дар забор гирифтагиай, гирди ҳам участкам хеле калон забор гирифтагиай. Ин хона ҳам пушти хонаи ҷамъиятдори дарвозаш. Инаи паси хона ҳай ҷои барои киштикори, ҳами агараткорӣ. Ҳами хонаи пушти хонаи, ин тараф ҳам хеле ҷои киштикорай. Ин тараф мул ба поён омадагӣ, ҳавлиай, пеши хонаҳай дари главни дора, подвала дари главни, не якм дари главниш медрои. Якм дари главниш тараф коридор мешавад, якм хонаи тараф мешавад, якм хонаи тараф, тараф якм хона. Хонаи 6 метра. Ана ин тараф хонаи дигари, хонаи 9 метра мешавад. Тараф хонаи 9 метра мешавад. Меравем ба хонаи дигариш. Дар 5 хона аст, 5 хона. Ишам хона 5 метр, 6 метр хона. Тараф ин тараф бо як хонаи дигар. Ина ин тараф як хонаи дигар. Боз ин тарафдам як хонаи дигар қарор дорад. Хонаи калонай. Инҷа ҳавлӣ аст. Ана ин тараф ҷои барако меган мешавад. Ана бания, аловхона, дастхона. Инҷа аловхона. Инеш бания хеле дар треза мезанем, банияи замонави нав кардагие. Ду бания дора. Яшам хай ҷанами. Камон инам хеле. Ана ин тараф омадагӣ рафтагӣ, ӯ тараф оғилоанҳо парада ду оғили калона. Ҳай ҳами ҳамаи намуди мевагӣ, ҳамаи намуди чӣ ҳастай. Ҳами участка зиёда аз 19-20 сотих замини назди ҳавлигиш ҳаста.